در غریبی عمرم مثل باد رفت و پیر شدم، در خیال زندگی بودم ولی دلگیر شدم. گفته بودم شهر مردم را تماشا می روم، لیک در این بیشه و جنگل چو در زنجیر شدم. تلخی زندگی مانع بی توست، حال زاری خستگی منع بی توست. دیگر را به خودت بنده مکن، تو به شیر محمد خنده مکن. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум. Бо як лаҳзаи хурсандӣ бо Шермаҳмади Ёвон як қисса дар бораи манаме биродари Сайдалӣ автобусчӣ. Биродарона ай шумо эҳтиром мекунем, ки лайк фаромӯш накунем, хизматҳоро қадр бидонем. Автобус аймаха раакӣ меша, мардум дуруст забита, ай қафо як одам дасташ ду тарбуз ҳама давидастай, давидаса автобус ҳам майда майда рафтасай. Бечори мардак ба шикам мезана, як тарбуз мешкана, чош шипош меша, бо мехеза медава, бо ҳамаха рахт давидаса ай қафои автобус бо меғалти, и тарбуз шамешка сирфу пурри тарбуз ай дури автобус тризору поён мекунанд ҳама. Э мардаки беақле, надаве надаве, мо дар дури автобус ай хандидаро мезидем, дар дури автобус надавем. Сайдали бечора ай ҷош мехеза, тинҳош ямха тоза мекунад, бо ай қафои автобус медава. Гуфта ҳоли бестен, ҳоли бестен, ҳоле агар шумо бифаҳмем, ки шофёри автобус муюм, меринен. Лайка буҷуқ, лайка. Салом алейкум, ака Шермуҳаммадҷон. Шумо нағзен, тинҷен, аввалако тинҷан, хонако тинҷа, мондаҳои мусофирӣ, мондаҳои ғариби Шермуҳаммадҷон. Иди қурбон меомад, муборак шава. Сарбаландӣ таманно дорам. Ҳам вақт қофиёи нав, санъатчиҳои нав, чӣ гӯм, шеърҳои мазакавӣ дар васти ёрдӯстон бисёртар шавад, мухлисо дучанд шавад. Ба мухлисон гуфтанем, ки Шермуҳаммад аёд набурем, дар каналаш обуна шавем, дар инстаграмам, дар фейсбукам, дар ютубам, барое ки шахси бисёр зиндадили хушдилай. Суҳбатҳо боқӣ. Шермуҳаммадҷон, мо бо шумоем, мо дар хизмати шумоем. Душанбеда чӣ хизмат чид гап зан, ба як по барои худ тайёрам. Ту мардаки мужики мемонами хел. Дар амони Худо, акаҷони ман.